میشه برادر؟ 8 سومونی. مرحمت. سلامت باشین. سلامت. Алло, алло, салом, дадаш? лабаю чаш? охир дуруст чи дар хона ҳеҷ чиз нест? Кай хӯрока харид карда меёрӣ? Занакҷон, медони ку, чанд рӯз боз мошин вайрон буд. Худо хоҳад кор биромадем, бегонӣ харид карда меорем. Хуб, майлаш. ба тарабхонаи лабиринт. о ҷон, алло, чаҷон? лаба бачаҷон, Кай мебиёед? Мо гуруснаем. ҳозир мебиём, ҳозир ҳар чизакой ба маззат мебиёрам. Кӯдакота партофта дар шаб тарабхона куҷо меравӣ? салом алейкум, мебахшед шуморо мумкин аст? як дақиқа духтаро. ҷабиём қаттӣ гап дорам. Чӣ намуди рафтораи? шумо инсоф доред? боре дар фикри шумо будани мо дар ҳаёти шумо мерасад ки фарзанд доред, хонаву дар доред. ғами маро не, ғами фарзандонатонро хӯред. дар хона нони хӯрда надорем. шумо бошед дар ин ҷо маишат карда шиштед. ҳайфи нангу номуси мардӣ. ба ту барид мард. забона дароз шида шин мошинда. зани беақл, ба ту ки иҷозат дод ки аз хона берун бароӣ? ту инҷа мара шармандакунӣ омадӣ? гумшат аз хона. ҳоли ман миём ба қаттӣ гап мезанам. худоё ба ман сабр деҳ. падари фарзандонамро аз рӯҳи бад баргардон. ташаккури зиёд акаҷон. ростӣ ман пул надорам. ҳамин ангуштаринамро гиред, фурӯшед, аз ҳамин рокироро гиред. Апаҷон, бовар мекунед вақте ки шумо гуфтед ба тарабхона ҳайкум фарзанди шумо занг зад гуфтан гуруснаём, бовар мекунед ман нисбати шумо дигар хел занг гумон кардам. лекин дар ҳақиқат чизҳоеро дар ҳаёт вомехӯрӣ ки ҳеҷ вақт дар интизораш нестӣ. ба ман ягон чиз лозим нест. ангуштаринатон ба худатон насиб кунад, апаҷон. инҳоро гиред. не Апаҷон. намегирам. Намегирам. шумо маро ҳамчун додаратон қабул кунед. инҳо барои ҷиянако аз номи мо. не намегирам. апаҷон, гирем. акаҷон, хизматҳои шуморо ман чӣ хел бармегардонам? апаҷон, шумо ягон чиз иқ нашавед. чӣ хизмате шид ба ширкати 3-8 занг занед. сомон таксӣ дар хизмати шумост. дар хона ҳеҷ чӣ набуд. дасти холӣ
Ассалом, дадаш. Ассалом. Ман хӯрок омода карда истодам. Дастоятонро шӯян биёен. асалчаема и қадихтари баҳнараи падару модараш дар раҳмат. Дадаҷонаш, шумо ҳайрон нашавед. ҳозир ман ба шумо ҳамаашро мефаҳмонам. Бачаҷон, молодец. Шербача. Дадаш, як ҳамсояи соҳибкорамон ба ҳамаи ҳамсоё хайрия равон кардааст. Орд, гӯшт, роған. Ина хӯрда истодаед ку? Занакҷон як чизро аз ёдат набар. Чиро? Як дӯди худованд 10 метия. мо ҳама вақт дуо мекунем ки ҳар касе хайрхоҳай худованд давлатчи аида зиёд кунад. Омин. Амин. гардиши аэропорт бародарам. Нет, надо пицца фордистай. Хонада гон пицца гонч намегирем или نه اینجوری میکنم اگر در کار شوم ما برای ترس مستورا میرم یا پیتزا جون دارم برادر یا دقیقا من پیتزا میگیرم худоё падари фарзандонамро аз роҳи бад баргардон. Somoni ro'zaki go'sht gina shuma somoni. اگر در کار شوم ما برای ترس مستورا میرم ғами маро не ғами фарзандонатонро хӯред. мард на он аст ки тамоми дороияшро барои айшу ишрат сарф мекунад. марди ҳақиқӣ он аст ки